салом алейкум дӯстон, ҳама каса созони хубе. Телефони Poco X6 Pro наконеста барои шумо мо арзонш кардем. Дар видео ҳатман ята лайк мемонед, дар канал обуна шуда мемонед ва нархҳояро ҳозир чанд сум арзон шуда гуфта мегзарем. Барои ва бошад якта дастгирии шумо ята лайка мемонед та ҳатман фикрҳои худтонро дар комментария нависед. Пештар биё нигаҳ кунед. Расеткаи сиёҳ, жолтиш, мақсад зардаш ва расеткаи сериш аста. Дар коробкаш ҳозир ина нишон дода мегзарам. Дар коробкаш чи аста? Телефони Poco X6 Pro дар коробка ҳамавақта мемонад чихол. Дар ҷа бошад якта симак барои симкартаи карданак. Чихоли сиёҳ мондагӣ ва иҷа бошад документҳои телефони Poco X6 Pro нигаҳ кунед деталь ва иҷа бошад барои пакети ҳам телефон буд ва 60 турбозарядка 40-45 минута айнол то сада пур мекунад. Иҷа бошад тайга кабели оригинал худаш дар коробка заводской мемонад. Телефон бошад як не расеткаи ҳама мада махсубдагиш бошад. Аними расеткаи зарша як не чихали кор мекунад телефони экран ва ин телефон бошад 90 ГГ 90 fps бозии PUBG ра мебардорад. Экранаш бошад 120 fps кор мекунад, 120 ГГц кор мекунад, 64 мегапиксел основной камераша, ё расонаш бошад 82 мегапиксел, фронтальный камераш бошад 32 мегапиксел. Страдономика колонка дорад, айпоён ва боло барои управлят кардани техника лазер дорад ва ҷои зарамнаки бошад Type-C ва 512 такаш бошад. Нархи пешинаш 32490 рубл буд ва ҳозир метавонед харидорӣ кунед дар нархи 3990 рубл ва 256 такаш бошад. нархш буд 29990 рубл дар нархи 28990 рубл метавонед харидорӣ кунед. Магазини Риафон ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метавонед. Шумо метавонед дар ҳамин номерҳои рӯи эқрамнагӣ нависед ва заказ кунед.